4 сол пеш нимаи дуюми моҳи майи соли 2022 вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ноором ва пур аз фоҷиа буд. дар пайи саркӯби эътирозҳо аз тарзи таҳқиқи марги як сокини Рӯшон дар тирамоҳи соли 2021 даҳо нафар куштаву захмӣ шуданд ва даҳо кас паси панҷара рафтанд. аз ҷумла хабарнигор Улфатхонӣ Мамадшоева ва шавҳари собиқи ӯ Холбаш Холбашев, генерали нирӯҳои марзбонӣ ки ҳоло дар зиндон ҳастанд. пас аз 4 соли он ҳодисаҳо Зарастин Холбаш, духтари онҳо, розӣ шуд бо Радиои Озодӣ дар бораи ҳабси падараш дар он рӯзҳо суҳбат кунад. Семье тяжело, потому что для нас это наши родители. бисёр сахт аст. ҳама чиз ногаҳон рух дод. падарамро ҳукми абад доданд. бо сину солу саломатие ки ӯ дорад, ин чиз одилона нест. модаркалонам ба президент нома зада бо ҳар роҳи дигари имконпазир талош дорад ки ӯро озод кунад. 2 писари ӯ дар ҳабсанд. амакам Сарбаланд Холбашев ҳам ба ҳукми тӯлонӣ маҳкум шудааст. на, ӯро дар маҳбасе барои низомиёни собиқ нигоҳ медоранд, чунки ӯ дар Кумитаи давлати амнияти миллӣ чун муҳофиз кор кардааст. ӯ ҳамроҳ бо тағоям дар як маҳбас аст, чунки тағоям дар сохтори милиса кор кардааст. 4 нафар аз наздикон ва боз чандин нафар аз хешовандони дигарамон ҳам дар маҳбасанд. аз рӯи ҳодисаҳои Рӯшон хешони зиёдамон дар маҳбасанд. Особенно по рушанским событиям у нас очень много родственников сидит. суоли дигар аз Зарастин Холбаш ин буд ки оё умеде дорад ки волидонаш пеш аз муҳлат аз зиндон раҳо шаванд? Кажется, вся наша семья живет в постоянном страхе, потому что не знаешь... бисёр сахт аст. ба назарам тамоми хонаводаи мо дар як ҳолати тарси доимӣ ба сар мебаранд. метарсӣ ки бедор мешавию хабари баде мешунавӣ. ҳамин ҳолати стресс бисёр сангин аст. мо талош мекунем умедамонро аз даст надиҳем ки рӯзе озод мешаванд. танҳо бо умед зинда ҳастем. бе умед хеле вазъамон бад мешуд. ба назари мо президент метавонад. дар қадами аввал мо мехостем ки номаи модаркалонам ба дасти президент расад. дарди ӯро дарк кунанд, чун ҳарду писараш дар зиндонанд. дарди фарзандро дарк кунанд ки мо муштоқи падару модарамон ҳастем. бовар дорам ки ба хотири сину солашон вақти озод кардани онҳо расидааст. саҳми падар ва модарамро барои ин давлат ба инобат гиранд. мо умед дорем ки президент ба номаи модаркалонамон ва умуман ба парвандаи онҳо таваҷҷӯҳ ва ба онҳо ёрӣ мекунад. кейсы и сможет что-то сделать. Зарастин Холбаш, духтари Холбаш Холбашев, генерали собиқи нирӯҳои марзбонӣ ва ҳам фарзанди хабарнигор Улфатхонӣ Мамадшоева суҳбат мекард ки ҳоло ҳарду дар зиндон ҳастанд. суҳбати муфассалро каме баъд дар сомонаи озодӣ.орг ва ҳамин канали Озодӣ видео тамошо кунед.